50, 51, 52, 53. Бесте, бесте, бачам. Шумо киен, одамои ношинос ва дар дасту коғазу қалам дар ин қишлоқҳои мо? Мо эълон часпондестем, боби. Эълон? Ҳо, эълон. 10 сотиқ замин дорем, ина нигоҳ кунем, боби. Инами 10 сотиқ замин да чор дар хонай. Ина ду дар и тараф да, ина схемош дидеса, ина ду дар хона дар и тараф. Ҳами 10 сотиқ замина қити ду яхонакаи этаж алиш мекунем. Анами эълонҳоро, боби, ҳамиҷода часпонда мерем, номерои телефон дар поёнаш ҳаст. Мисол, агар ягон одаме боше, ки ҳамира ҳамихе иваз куна, худшон ба ҳамин рақамода занг мезана, мо иваз мекунем. Ака, ба ин эълонои шумо ягон фоида мекунам, мегӣ? Оҳо, боби, ба чӣ хел фоида намекуна? Як ду моҳ пеш як биққа доштем, биққамона дар эълон нависондем, ба ду то гови ҷӯшо алиш кардемша. Во! Ҳо, айрӯи ҳамин эълон занг задан, алиш кардемша. Эълон чизи хушрӯ будай. Ҳо. Эълон. Ин ҳамихе менависонӣ, боби, номерои телефонто дар поёнаш менависонӣ, ҳама одамоеда, мисол, агар дар кор боша, номерото занг мезан, меян, савдо мекунанд. Як духтар моҳ. Ҳола бай, боби. Ҳамин ҳоли я шумо як хонаи заминиро ба ду та як хонагии этажной алиш мекунед? Оҳо, вахи, боби. Бо як буқир ба ду гови ҷӯшо алиш кардед? Мо кардем вайра, боби. Э, бача. Ҳола бай. Я эълон бинавис, я эълон бинавис ай номи боби Мерган. Бугу, боби. Я эълон бинавис, мадам ёрдам кунед. Бинавис. Куҷоро алиш мекунӣ, боби? Ҳозир бинавис: бобои Мерган як кампири 80-солара ба ду занаки 40-сола иваз мекунад.